تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо саид мукаррам шарифзода ва мадина назарзода. ҳамоиши ҷумҳуриявии картошкапарварон ки бо намоиши дастовардҳо ва муаррифии навъҳои серҳосили картошка дар шаҳри душанбе баргузор шуд, ба рушди истеҳсолот, мубодилаи таҷриба ва таҳкими амнияти озуқавории кишвар такони ҷиддӣ мебахшад. аз нишондодҳо бармеояд ки имсол хоҷагидорон майдони картошкаро зиёд намуда дар таъмини бозори дохила саҳми муносиб доранд. ҳамоиши ҷумҳуриявии картошкапарварон ва намоиш фурӯши картошка ки имрӯз бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, истеҳсолкунандагони картошка, мутахассисон ва дӯстдорони ин зироати серистеъмолро аз тамоми минтақаҳои кишвар баҳрам овард. ин чорабинии муҳими соҳавӣ бо ибтикори вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида ба рушди соҳаи кишоварзӣ такони ҷиддӣ мебахшад. дар сиёсати аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи картошкапарварӣ мавқеи махсус дорад, чунки мо ба он нишондиҳандаҳои назаррас ноил гаштем ки инам ҳамаш дар амалӣ гардондани худи сиёсати аграрие ва таъмин кардани талаботи аҳолӣ, таъмин кардани амнияти ғизоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ин аз як тараф аст. аз тарафи дигар дар минтақаҳои кӯҳие ки картошкаи тухмӣ парвариш карда мешавад ва хусусиятҳои хоси биологии худаш ва ноил мегардад. дар ин тадбири амалӣ даҳҳо навъу намудҳои картошкаи дар кишвар парваришшаванда, таомҳои гуногуни аз картошка омодашуда, техникаи кишту ҷамъоварӣ, инчунин дастовардҳои илмӣ таҳқиқотии олимони тоҷик ба маъраз гузошта шуд. табибон картошкаро яке аз зироатҳои фоиданок мешуморанд, зеро он дорои витамини B6, калий, мис, фосфор ва дигар микроэлементҳои муҳим буда барои истеъмоли ҳаррӯза тавсия мешавад. мо имрӯз хони идонаи худро бо таомҳои милли бо таомҳо аз картошка омода намудем ва зиёда аз 20 намуди таомҳо бо картошка карда оварда пешкаши ҳамадон карда истодаем. ба таъкиди масъулони соҳа, яке аз самтҳои асосии рушди картошкапарварӣ таҷҳизонидани хоҷагиҳо бо техникаи муосир мебошад. дар ин самт солҳои охир тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути марказҳои хизматрасонии корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг кишоварзон ба техникаи соҳавӣ таъмин гардида имконоти истеҳсолӣ бо суръат беҳтар шуда истодааст. طبق اطلاع وزارت کشاورزی تا ماه نوامبر سال جاری در تاجیکستان 1,263,242 تن کارتوشکا استحصال شده است. این نشان داد سال 2020 1 میلیون تن و سال 2021 1,020,000 تن را تشکیل میداد. این یکی از نوع‌های کارتوشکه بیگروزا میگویند که وزنش از 1.5 تا 2.5 کیلوگرم میشود در نوع کوهستان مسجو. در نوع کوهستان مسجو امسال زیاده از 4,000 گکتار کشتی کارتوشکا گذرانده شد که حاصل بیولوژی آن باشد 550 تا 600 سنتیمتر به دست آورده شد. در منطقه باختر مهنتکشان ما از کارتوشکا دو بار حاصل میگیرند. کشت اساسی کارتوشکا از مابین ماه نوامبر سر شده تا آخر ماه فوریه دوام میکند. حاصل اول ایول پور را به اتمام میرسد. برای ذخیره و برای فروش پیشنهاد کرده میشه. من همین کارتوشکایی که دیده استودین کارتوشکای کشتی تکراری نوعی وحش است. علاقه من به فروش برونده است. این کارتوشکای ناف.
ба гуфтаи мутахассисон меъёри солонаи истеъмоли картошка барои ҳар як нафар 92 килограммро ташкил медиҳад. олимони соҳа иброз менамоянд ки айни замон дар кишвар 15 навъи картошка асосан дар минтақаҳои рашт, хатлон, суғд, ҳисор ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон парвариш меёбад ва беҳтарин навъҳо ба иқлими маҳалҳо мутобиқ гардонида шудаанд. асоси парвариши ҳар як зироати кишоварзӣ ин селексия мебошад ва барқароркунии навъҳои зироатҳои кишоварзӣ. асосан дар институти биотехнология мо тавонистем дар муддати 15-20 соли охир усулҳои биотехнологӣ барои гузаронидани селексияи биотехнологӣ барои офаридани навъҳои нави селекционии картошка ба даст оварда истифода карда шудаем. картошкаи навъҳои барвақтӣ, навъҳои миёнаи барвақтӣ, миёнапаз, дерпаз ва миёнаи дерпаз ҳастанд. аз ҳамин лиҳоз ба деҳқонон тавсия дода мешавад ки дар ҳангоми кишти картошка давраҳои нашъунамои картошкаро ба инобат гиранд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур тарғиби истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, муаррифии дастранҷи деҳқонон, мубодилаи таҷрибаи мутахассисон ва тақвияти ҳамкории илм бо истеҳсолот мебошад. дар шаҳри ваҳдат 1300 гектар замини кишавандаи оид ба картошка мебошад ки мо навъҳои гуногунро кишт мекунем. зиёда аз 350-400 центнери ҳосил ба даст меорем. картошкаҳое ки дар шаҳри турсунзода истеҳсол шудааст барои фурӯш бо нархи дастрас ба сокинони шаҳри душанбе зиёда аз 10 тонна пешниҳод карда шудааст. дар шаҳри турсунзода дар соли ҷорӣ 300 гектар картошка кишт гардида зиёда аз 2700 тонна картошка истеҳсол гардид ки барои бозори истеъмоли мардум пешниҳод карда шудааст. бо натиҷагирӣ аз ҳамоиши ҷумҳуриявии картошкапарварон ва намоиш фурӯши картошка, муовини сарвазири кишвар Сулаймон Зиёзода иброз доштанд ки баргузории чунин намоишҳо дар даврони соҳибистиқлолӣ бар рушди истеҳсолоти ватанӣ, ҷорӣ кардани таҷрибаҳои нав ва пешниҳоди картошкаи босифат ба аҳолӣ равона шудааст. фестивали имрӯза танҳо намоиши дастовардҳо нест, балки қадами муҳиме дар таҳкими рушди минбаъдаи картошкапарварӣ дар Тоҷикистон мебошад. соҳае ки барои таъмини амнияти озуқавории кишвар нақши калидӣ дорад. дар идома номинатсияҳои беҳтарин ва иштирокчиёни фаъол аз ҷониби Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. исмоил соҳибназарён, Баҳодури Истам, шаҳри Душанбе, Ахбор. дар Тоҷикистон қисми зиёди нерӯи барқ аз обанборҳо ва дарёҳо ҳосил мешавад. маҳз аз ин рӯ дар мавсими сармо сатҳи об паст гардида дастрасӣ ба нерӯи барқ муҳимтар аз ҳар вақти дигар мегардад. хушксолии тӯлонӣ ва камобии об дар дарёҳо ба тавлиди нерӯи барқ таъсир расонида истодааст. аз ин рӯ истифодаи оқилонаи қувваи барқ калиди устувории энергетикии кишвар дар ин давраи муваққатӣ мебошад. дар натиҷаи хушксолии шадиде ки аз аввали моҳи апрел то имрӯз дар минтақа аз ҷумла дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад, сатҳи боришот ба ҳадди кофӣ нарасида, омадани об дар дарёи Вахш низ ба таври назаррас кам шудааст. тибқи иттилои мутахассисон дар минтақаҳои кӯҳӣ низ қариб барф вуҷуд надорад ки ин омилҳо ба захираҳои умумии об ва имконияти истеҳсоли нерӯи барқ таъсири ҷиддӣ мерасонад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дар 11 соли охир дар моҳи ноябр солҳои сербориш ё ба меъёр наздик ин солҳои 2015, соли 2016, 2018 то соли 2020 ва инчунин соли 2022 ва 2024 мебошанд ки рӯзҳои бо боришот аз 10 то 16 рӯзро ташкил намудааст. аз ҳама моҳи ноябри хуштарин ин соли 2025 аст, яъне ки аномалиям гӯем хато намекунем. ҳамагӣ дар моҳи ноябри соли ҷорӣ як ё ду маротиба боридани боришотҳо ба қайд гирифта шуда буд. дар водиҳо боридани борон як маротиба, дар минтақаҳои кӯҳӣ бошад 2 маротиба боридани боришот ба намуди барф ба қайд гирифта шуда буд ки ҳамагӣ 30% меъёри муқаррариро ташкил намудааст. чунин ҳолат дар 11 соли охир мушоҳида нашудааст. бо вуҷуди ин, масъулони соҳа таъкид мекунанд ки чунин вазъ муваққатӣ буда бо зиёд гардидани боришоту барф дар моҳҳои наздик ва пурра шудани захираҳои обӣ мушкилот тадриҷан бартараф хоҳад шуд. таври маълум аст ин сол нисбатан солҳои пештар
соли хушксол омад боришот кам шуд аз моҳи апрел то айни замон мо ягон боришоти калонро мушоҳида накарда истодем ва маҳз кам шудани боришот низ сабаби норасоии нерӯи барқ гаштааст. Имкониятҳои мо вобаста ба захира намудани об барои мавсими тирамоҳи зимистон маҳдуд аст. имкониятҳои мо вобаста ба захира намудани об дар обанбори норак ва фаъолият намудани иқтидорҳои истеҳсолии ҳавзаи дарёи вахш, инчунин марказҳои барқу гармидиҳӣ дар маҷмӯъ то 10,5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол намудан имконпазир мебошад. Талабот бошад ба нерӯи барқ дар мавсими тирамоҳи зимистон сол то сол зиёд шуда истодааст ва тибқи пешгӯиҳои пешакӣ дар мавсими тирамоҳи зимистони имсола ҳаҷми норасоии нерӯи барқ зиёда аз 2 миллиард киловатт-соат пешгӯӣ карда шудааст. ин моро водор менамояд ки дар соатҳои муайян ва интиқоли нерӯи барқ ба истифодабарандагон маҳдуд карда шавад. ҳамаи ин бо он хотир аст ки захираи обу энергетикиро барои беҳтарсозии вазъи таъминот дар моҳҳои январ-феврал беҳтар карда шавад. ба гуфтаи коршиносон соли 2026 бо зиёд шудани шумораи панелҳои офтобӣ ва ба кор даромадани сатҳи нави сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун вазъи таъминоти барқ дар кишвар ба маротиб беҳтар хоҳад шуд. ҳамчунин мувофиқи супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2027 Тоҷикистон ба сатҳи истиқлоли пурраи энергетикӣ хоҳад расид. дар робита ба коҳиш ёфтани захираҳои обӣ ва ба ин сабаб кам шудани истеҳсоли нерӯ айни замон дар баъзе минтақаҳои кишвар маҳдудияти муваққатии барқ ҷорӣ шудааст. ин тадбир бо мақсади он роҳандозӣ гардидааст ки дар рӯзҳои сарди фасли зимистон қувваи барқ ба аҳолӣ, муассисаҳои тандурустӣ, таълимӣ ва дигар объектҳои ҳаётан муҳим муназзаму устувор таъмин карда шавад. чихеле ки мо дида истодем моҳи ноябр ва қисмати моҳи декабр аз рӯи маълумотҳои пешгӯиҳои обуҳавосанҷӣ рӯзҳои офтобӣ яъне ҳарорати ҳаво аз 10-15 дараҷа баланд омада истодааст ки барои мо имконият медиҳад ки ана ҳамун резиши об ки вобаста ба ин истеҳсоли энергия кам шудааст ҳамунро мо тавозун кунем ки дар моҳҳои яъне охирҳои декабр аввалҳои январ маҳдудиятҳо яъне қатъшавӣ қисман ё пурра аз байн бардошта шавад. масъулон аз шаҳрвандон даъват ба амал меоранд ки дар ин давра қувваи барқро сарфакорона ва масъулона истифода баранд, зеро ҳар як киловатт-соати ҳифзшуда саҳми шахсии ҳар хонадон дар таъмини барқи бештари тамоми ҷомеа мебошад. истеъмоли оқилона, фаҳмонидани сабабҳои воқеии маҳдудият ва ҳамкории мусоиди сокинон имкон медиҳад ки ин давраи муваққатӣ бо муваффақият паси сар шавад. дуруст аст ки дар Тоҷикистон истеҳсоли нерӯи барқ аз обанборҳо ва дарёҳо вобастагии амиқ дорад. аз ин рӯ дар давраи сармо бо кам гардидани маҷрӯи дарёҳо зарурати истифодаи оқилонаи нерӯи барқ пеш меояд. яъне аз ҳар як шаҳрванд ва истифодабарандаи он масъулияти бузургро талаб менамояд. вобаста ба ин ҳоло мо бо ҳамкорамон Фахриддини Муҳаммадюсуф мепайвандем ки дар гӯшаи алоҳидаи студия қарор доранд ва бо коршиносон доир ба ин масъала суҳбат хоҳанд кард. марҳамат. ташаккур ҳамкорон. пешрафти иқтисодиёт ва иҷтимоиёт умуман бахшҳои муҳими ҷомеа аз соҳаи энергетика вобастагии калон дорад. дар марҳилаи рушд айни ҳол дар асоси нақшаву тадбирҳои стратегӣ таҷдиду навсозии системаи энергетикӣ ҷараён дорад ки он марҳила ба марҳила бо дастовардҳо татбиқ хоҳад шуд. имрӯз дар баробари афзоиши иқтидорҳои истеҳсоли барқ ва таҷдиди инфраструктураи соҳа шумораи муштариён низ рӯ ба зиёдшавӣ дошта низоми сарфакорӣ ва масъулиятшиносиро тақозо мекунад. бояд гуфт ки раванди истеҳсоли барқ дар кишвар аз табиат вобастагии зиёд дорад. аз ин рӯ камборишӣ низ
метавонад ба низоми истеҳсоли барқ таъсиргузор бошад. дар ин замина дар шароити кунунӣ сифати таъминот бо барқ аз ҳолат ва муносибати дуруст бо он вобастагии зиёд дорад. ҳоло вобаста ба мавзӯъ бо Беҳрӯз Ҳасанзода, муовини директори агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҳмуд Мирзоён, корманди вазорати энергетика ва захираҳои об ҳамсуҳбат мешавем. сароғоз шуморо ба студияи телевизиони Тоҷикистон хайрамақдам мегӯем. Хоб мегуфтед ки имрӯз дурнамои соҳаи энергетика дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна арзёбӣ мешавад? рушди соҳаи энергетика яке аз самтҳои афзалиноки сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, шуруъ аз садаи нав, яъне шуруъ аз солҳои 2000 ба рушди соҳаи энергетика таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. дар ин давра аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 36 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 2,7 миллиард доллари амрикоӣ татбиқ шуда, зиёда аз 2000 мегаватт иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ба кор дароварда шуд. дар баробари бунёди иқтидорҳои нави энергетикӣ, инчунин таҷдиду аз навсозии иқтидорҳои амалкунандаи энергетикӣ яке аз самтҳои дигари муҳими соҳа ба ҳисоб меравад. дар воқеъ имрӯз бо таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии кишвар дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таҳкими иқтидорҳои тавлиди нерӯи барқ тадбирҳои муассир андешида мешаванд, аз ҷумла низоми бунёд ва фаъолсозии нерӯгоҳҳои хурди барқи обӣ ва бузург. дар ин замина мегуфтед ки имрӯз низоми энергетикии кишвар то кадом андоза аз имконоти табиӣ вобастагӣ дорад ва таъсири камборишӣ чӣ гуна хоҳад буд? аз ҳисоби оне ки беш аз 90% иқтидори истеҳсолии нерӯи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби нерӯгоҳҳои барқи обӣ мебошад, бевосита тағйирёбии иқлим ва таъсири иқлимӣ ба истеҳсоли нерӯи барқ таъсири бевоситаи худро мерасонад. масалан имсол дар дарёи вахш ҳолате эҳсос кардед ки 12 сол қабл, яъне аз ҳисоби камобӣ имсол низ рух дод. аз ҳамин ҳисоб ва бояд як нуқтаи муҳими дигарро қайд кард ки 85% иқтидорҳои истеҳсолии мо дар дарёи вахш ҷой гиранд. айни замон нерӯгоҳи барқи обии норак яке аз нерӯгоҳои калон дар кишвар, аз ҳама нерӯгоҳи калон дар кишвар ба ҳисоб меравад бо иқтидори зиёда аз 3000 мегаватт ва айни замон самаранок истифода гардидани оби обанбори норак яке аз самтҳои муҳими соҳаи энергетика, яъне дар давраи зимистонгузорӣ аз шуруъ аз тирамоҳ то баҳор ба ҳисоб меравад. аз ҳамин хотир айни замон ки резиши об дар маҷрои дарёи вахш хеле кам шудааст, истеҳсоли нерӯи барқ низ аз ҳамин ҳисоб ба таври муваққатӣ, яъне то зиёд шудани резиши об дар дарё, истеҳсоли нерӯи барқ низ коҳиш ёфтааст. дар марҳилаи кунунӣ истеҳсоли барқ чӣ гуна ҷараён мегирад ва бо кадом хотир мо мегӯем ки ба қадри барқ бояд расид? албатта таҳлилон нишон медиҳанд ки бо рушд ёфтани соҳаи энергетика дигар соҳаҳои иҷтимоият ва иқтисодии ҷумҳурӣ низ дар ҳоли рушд қарор доранд. зиёд шудани аҳолӣ, сохта ба истифода додани корхонаҳои саноатӣ, ҳамаи ин соҳаҳо албатта эҳтиёҷ ба таъмини нерӯи барқ ниёз доранд. дар баробари ин истеҳсоли нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ ки бештари зиёда аз 95% истеҳсоли нерӯи барқ аз манбаъҳои обӣ сарчашма мегиранд, бо зиёд шудани талабот албатта бо ворид намудани иқтидорҳои нав истеҳсоли энергияи барқ низ зиёд мегардад ва рӯ ба афзоиш аст. ва ҳар як киловатт-соат истеҳсоли барқ ки дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва марказҳои барқи гармидиҳӣ имрӯз тавлид мешаванд, бо машаққатҳои зиёд, бо ҷалби сармояҳои хориҷиву дохилӣ бунёд гардида ба истифода дода шудаанд ва мо бояд ба ҳар як киловатт, ба ҳар як истеҳсоли нерӯи барқ ки дар чунин нерӯгоҳҳо истеҳсол мешавад ба қадри онҳо бирасем. албатта барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама фарҳанги баланди сарфаву сариштакории нерӯи барқ муҳим аст ва дар баробари ин барои сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ки асос аз обҳо, аз резиши оби дарёҳо вобастагӣ дорад, саҳми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон низ хело муҳим аст. албатта ин камобии имсола муваққатӣ аст ва дар ҳар як 10-12 сол ин давра ба давра такрор ёфта истодааст. хеле ки мушоҳидаҳо нишон медиҳанд дар тамоми минтақае ки имрӯз аз воридоти об ё аз камобии имсола танқисӣ мекашанд, сарфакоронаи барқ дар мадди аввал гузашта шудааст. имсол норасоии муваққатии об тағйирёбии иқлим вуҷуд дорад. дар воқеъ дар вобаста ба шароити ба вуҷуд омада ба танзим даровардани раванди тақсимоти барқ имрӯз дар кишвар аз ҷониби кулли мутахассисон ва
имконоти мавҷуда муваққатӣ арзёбӣ мешавад ва дар чунин ҳолат ки вобаста ба табиат аллакай гуфтем маҷрои дарёҳо ва воридшавии об ба обанборҳо каме коҳиш ёфтааст, яъне ягона нерӯгоҳи барқи обии норак ки имрӯз таъминкунандаи асосии соҳаи энергетикаи кишвар бо барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза маҳсуб меёбад, то ба 3,5 метр об дар муқоиса бо соли гузашта каме коҳиш ёфтааст. Дар ин марҳила вобаста ба шароити ба вуҷуд омада аз ҷониби мутахассисон бобати истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ боз кадом роҳҳои самаранок тавсия дода мешавад? албатта барои сарфакорона ва самаранок истифода бурдани нерӯи барқ амалҳои оддӣ бояд аз ҷониби шаҳрвандон иҷро карда шавад. мо ҳар як шаҳрванд бояд фарҳанги сариштаву сарфакорона истифода бурдани барқро дар оилаи худ аз кӯдакони худ бояд оғоз намоянд, чунки сарфакорӣ ва сариштакорӣ ин як амалҳои оддӣ аст ки дар хона мо бояд таҷҳизотҳои камасрафро истифода барем. ҳангоми истифода набурдани таҷҳизотҳои барқӣ ё дар хона набудан бояд барқро хомӯш намоем ва ҳамавақт аз фарҳанги сарфакоронаи барқ бояд ки бохабар бошем. ҳамзамон барои самаранок истифода бурдани нерӯи барқ имрӯз дар тамоми ҷаҳон ба стандартҳои муайян рӯ овардаанд. вобаста ба муайян намудани гармии хона мо бояд ки аз гармкунакҳо дар як ҳолати номиналӣ бояд истифода барем. агар таҷҳизотҳои камасрафро истифода набариму дар нишондоди максималӣ гузорем, албатта иқтидори баланди нерӯи барқро талаб менамояд. ҳар як киловатт-соат, ҳар як таҷҳизоти камасраф, ҳар як лампаи камасрафе ки онҳо истифода мебаранд, сарфакорона оқилона истифода намоянд ва саҳми худро барои беҳтар намудани низоми энергетикии кишвар расонанд ва бо ин роҳ мо метавонем аз ин як мушкили муваққатӣ ки имрӯз дар низоми энергетикӣ мушоҳида мешавад бароем ва солҳои наздик ба истиқлолияти комили энергетикӣ расем. барои шарҳи муфассал ва назари дақиқ ба шумо изҳори сипос мекунем. ҳамкорон, ин лаҳза суханро боз ба шумо медиҳем. ташаккур Фахриддин. энергетика яке аз муҳимтарин соҳаҳои пешбарандаи иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба ҳисоб меравад. бо дар назар дошти аҳамияти ниҳоят баланд доштани ин соҳа, имрӯз ҳукумати мамлакат тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ намуда истодааст, то захираҳои обии кишвар самараноку эҳтиёткорона истифода шаванд. ин иқдомҳо на танҳо ба таъмини боэътимоди энергияи барқӣ, балки ба рушди устувори иқтисоди миллӣ ва баланд шудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ мусоидат мекунанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ ҷумҳурии тоҷикистон дар самти татбиқи сиёсати энергетикӣ ба муваффақиятҳои беназир аз ҷумла бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги гидроэнергетикӣ ноил гардид. дар ин раванд дар баробари афзоиш ва таҳкими иқтидорҳои истеҳсоли нерӯи барқ ҳамзамон талабот низ рӯзторӯз меафзояд. падидаи дигар вобастагии иқтидорҳои истеҳсоли нерӯ аз табиат буда серборишӣ ва ё коҳиш ёфтани он ки ҳоло мушоҳида мешавад бар раванди тавлиди барқ дар мавсими зарурӣ таъсир мерасонад. ҳолати будани об нерӯгоҳи норак метавонад ки бо гидроагрегатҳои доштааш ба иқтидори пурра истеҳсоли нерӯи барқро идома диҳад. дар шароити кунунӣ барои таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ иқтидори техникӣ муҳайё шудааст, аммо захираи зарурӣ аз ҳисоби коҳиши боришот талаботи истифодаи мақсаднок ва сарфаи нерӯву захираҳои табииро тақозо мекунад. ин аст ки ҳоло кормандони масъули соҳа бо сабаби камбудани воридоти об кӯшиш ва талош доранд ки то мавсими баҳор иқтидори истеҳсоли барқро аз оби захираи мавҷудаи обанбори нерӯгоҳи норак истифода баранд. обанбори нерӯгоҳи норак обанбори мавсимӣ буда дар фасли тобистон об зиёд мешавад ҳангоми гарм шудан ва дар вақти мавсими хунукӣ бошад аз сабаби хунук шудан дар болобҳо воридоти об кам мешавад. айни замон чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст аз сабаби набудани боришот ва хунук шудан дар мавзеъҳои болообӣ воридоти об ба нерӯгоҳ ба обанбори нерӯгоҳ кам шудааст.
ҳоло бо дар назардошти шароити мавҷуда муносибати дурусту сарфакорона бо нерӯи барқ пешгирии талафоти он ва ба ин васила саҳм гузоштан дар таҳкими ҳадафи муҳиму стратегии мамлакат дар умум мусоидат ба истиқлолияти энергетикӣ рисолати шаҳрвандии ҳар як фард ба шумор меравад, зеро сифати таъминот бо барқ дар бисёр маврид аз масъулият ва маърифати истифодабари он низ вобастагӣ дорад. дар соҳаи энергетикии кишвар таъмини пурраи талаботи мамлакат бо нерӯи барқ ва гармӣ дар фаслҳои тирамоҳу зимистон тавассути барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда, истифодаи манбаъҳои алтернативии истеҳсоли қувваи барқ ва ба кор андохтани иқтидорҳои нав, инчунин татбиқи сиёсати самараноки сарфаи нерӯи барқ ва паст кардани талафоти он зарур аст, ки аз истифодабарандагон низ масъулияти ҷиддиро тақозо мекунад. истеҳсоли асосии нерӯи барқ дар тоҷикистон аз табиат вобастагии калон дорад. Вобаста ба дарки вазъи имрӯза ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта захираи об 3.5 метр камтар ба назар мерасад, мардуми тоҷикистонро зарур аст ки барқро сарфакорона ва оқилона истифода намоянд. дар ин замина шаҳрвандони мамлакат бояд сарфи назар аз ҳолатҳои муваққатӣ ба вуҷуд омада бо таҳаммулпазирӣ дар истифодаи оқилонаи барқ ва рафъи мушкилоти эҳтимолӣ масъулиятшинос бошанд. давоми чанд соли охир дар ноҳияи Ванҷ корҳои созандагӣ бо маром идома дошта, дар ин замина инфраструктур дар тамоми бахшҳо таъмин мегардад. ҳоло дар ноҳия татбиқи 7 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ идома дошта, сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ дар таҳкими корҳои ободонӣ саҳми намунавӣ мегузоранд. Наврӯзшоҳи Азизулло ва Искандари Саид аз ноҳияи Ванҷ гузориш медиҳанд. бинои беморхонаи марказии ноҳияи Ванҷ, боғи фарҳангӣ фароғатӣ, марказҳои хизматрасонӣ, меҳмонхона, муассисаҳои таълимию тандурустӣ аз ҷумлаи иншооте маҳсуб меёбад, ки ҳоло бунёду навсозиашон ҷараён дорад. дар доираи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар, ҳоло ҳадафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ ба таҳкими корҳои созандагӣ, иҷрои нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва таъмини ободии дучанди ноҳия равона карда шудааст. давоми 5 сол дар ноҳияи Ванҷ бояд 122 иншоот ба истифода дода шавад. иншооти сохташаванда дар асоси нақша бо тарҳу унсурҳои миллӣ ва замонавӣ бунёд мегардад. аз шумораи умумии биноҳои дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба нақша гирифта шуда, тақрибан 90 иншоот дар ноҳияи Ванҷ ба истифода дода шудааст. ҳоло бунёду навсозии дигар иншоот ҷараён дорад. дар маҷмӯъ то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёда аз 30 иншооти дигар бояд ба истифода дода шавад. заҳматҳову талошҳои пайгирона ва пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин даврони 35 соли соҳибистиқлолӣ ба ин рӯзгори неку осоишта мардумро оварда расонд. албатта хушбахтиву хурсандии миллати тоҷикро ҳадду канор нест, зеро дар ин даврони истиқлолият тамоми имконияту шароитҳои зиндагии мардум фароҳам оварда шудааст. ноҳияи Ванҷ ки яке аз ноҳияҳои дурдасттарини Кӯҳистони Бадахшон дар ҳудуди кишвар ба ҳисоб меравад, имрӯз ба як шаҳри зебое табдил ёфтааст. ин аз он далолат медиҳад ки дастгириҳои пайваста, ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ҷиҳати бунёду обод намудани як гӯшаи дурдасти Кӯҳистони Тоҷикистон аст. дар доираи таваҷҷӯҳ ҷиҳати таъмини рушди ҳамаҷонибаи ноҳияҳои дурдасти кишвар дар солҳои истиқлоли давлатӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои таъмин кардани рушди иҷтимоию иқтисодӣ ба ноҳияи Ванҷ аз ҷониби ҳукумати кишвар беш аз 2.7 миллиард сомонӣ равона гардидааст. ҳоло аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ бо саҳмгузории ҳавасмандонаи соҳибкорону сокинони маҳаллӣ созандагиҳо таҳким бахшида шуда, ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастовардҳои сатҳи баланди меҳнатӣ таҷлил карда мешавад. ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Темурмалик корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза дорад. дар ин замина марҳила ба марҳила рушди инфрасохтори маркази ноҳия ва ҷамоатҳои деҳот, таъмин ҷойҳои корӣ фароҳам ва сатҳи некуаҳволии сокинон беҳтар хоҳад шуд. аз ҷараёни корҳои созандагӣ дар ин ноҳия гузориши ҳамкорони мо.
با مقصد استقبال سازوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی در مرکز ناحیه تیمور ملک و جماعت‌های دهات و دوردستترین دهه کارهای آبادانی و بنیادکاری ادامه دارند. در همین زمینه در دهه 100 جماعت دهات چیلچه با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی و جلب صاحبکاران و اهالی زحمتکش راههای دهه منفرش کرده شدند. تشبثکاران دوام 2 ماه توسط تکنیک‌های صحابی راهها را تخت و هموار نموده سنگفرش کردند و جوابگو به طلبات امروزه با تکنیک‌های موثر صحابی منفرش‌کنی را ادامه دادند. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در جماعت دهات چیلچه 66 انشاءات به نقشه گرفته شده است، 43 تاش به استفاده داده شده است. در انشاءات باقی مانده کارهای ساختمانی ادامه داده ایستاده است. در مرکز ناحیه صاحبکاران وطنی بیش از 1200 متر راه را منفرش نموده مشکلات ساکنان 2 محله را آسان گردانید. عین زمان در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 18 دهه شیبانه جماعت دهات چیلچه اینچنین ساختمان بینای مؤسسه تا مکتبی ادامه دارد. بینای مذکور در زمینه بینای خراب گردیده مؤسسه بلوزیکر بنیاد یافته تا تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی ساختمان آن به انجام میرسد. بنیاد یافتن باز یک بینای محتشم در نزد این مؤسسه تعلیمی از اقدام نوبتی صاحبکاران محلی محسوب می‌یابد. این بنا از سالار وسیع ورزشی و تالار مجلسگاه عبارت بوده ساختمانش به انجام رسیده است. در جماعت دهات تنوبچی باشد با جلب صاحبکاران وطنی بنیاد مؤسسه تا مکتبی برای فراگیری 200 نفر کودکان ادامه دارد. بنا از 2 آشیانه عبارت بوده تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده داده می شود. کارهای تعمیری در داخل بنا انجام یافته، حالا باشد تعمیر قسمت بیرونی بنا ادامه دارد. در حدود جماعت دهات تنوبچی باید زیاده از 40 انشاءات ساخته به استفاده داده شود. تا امروز 22 انشاءات ساخته به استفاده داده شد و در دیگر انشاءات کارهای ساختمانی ادامه دارند. عموما در همه جماعت‌های دهاتی ناحیه کارهای آبادانی و سازندگی وسعتی تازه داشته تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی مسئولان مقصد دارند که انشاءات به نقشه گرفته را ساخته مورد استفاده قرار دهند. انور سیدعلی زاده، سعید حامدی شریف، ناحیه تیمور ملک، اخبار. در زمینه اقدام‌های سازنده حکومت کشور در سمت تامین اینفراساختور در تمام سمت‌ها ساکنان و صاحبکاران جماعت دهات داغستان ناحیه شمس‌الدین شاهین ولایت ختلان تصمیم گرفتند که راهی 5 کیلومتری که جماعت را با مرکز ناحیه می‌پیوندد سنگفرش نموده به این وسیله در آبادی محلی خویش سهمگذار باشند. گزارش همکاران ما در این خصوص. در پرتو اقدام‌های سازنده و بنیادکارانه حکومت جمهوری و با استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، ساکنان و صاحبکاران باننگ و آری جماعت دهات داغستان ناحیه شمس‌الدین شاهین ولایت ختلان هم اقدام گرفتند که راهی از سه که مرکز جماعت را با شاهراه می‌پیوندد سنگفرش نمایند. باید گفت که در حدود جماعت 8 دهه موجود است که همه آنها با همین راه پیوست شده به مرکز ناحیه رفت و آمد می‌کنند. راهی مذکور بیش از 5 کیلومتر بوده. سالهاست که ساکنان این موضع از نداشتن راهی درست تنقیصی میکشند، زیرا بارشات برف زیاد در فصل زمستان باعث بستن آن میگردد. در این کار خیر شخصان سخاوتمند سهم خودشان گذاشته ایستادند. این چنین از ساکنان دهه داغستان جوانان سهم گذاری کرده ایستادند. در ادامه کارهای سازندگی در نزد مؤسسه تعلیمی رقم 4 دهه داغستان یک میدانچه فوتبال خرد با درازی 50 و پهنای 25 متر ساخته می شود. میدانچه مذکور از جانب جوانان احسانکار و اهالی زحمت پیشه این روستا برای برگزاری مشق و تمرین های دسته های فوتبال باز بنیاد می گردد. با مقصد دسترسی ساکنان به محصولات اولیه در دهه داغستان از جانب صاحبکاران 2 مغازه فروش مال و محصولات نیاز مردم مورد استفاده قرار داده شدند که من بعد ساکنان به مرکز ناحیه نرفته می توانند از این نقطه های فروش استفاده برند. در مجموع صاحبکاران و ساکنان جماعت دهات داغستان مقصد دارند که با بنیاد راه و پل ها و انشاءات خدمت رسانی و معیشی ورزشی و فرهنگی در مکمل سازی اینفراساختور دهات سهم ارزنده خود را گذارند. رحمت علی نظری، ایرج قربان علی، ناحیه شمس‌الدین شاهین، اخبار. در ناحیه خراسان کارهای نوسازی اینفراساختور آبیاری وسعت ادامه داشته. در این زمینه قبور و زهبور زکش‌ها تجدید شده. زیاده از 5 کیلومتر کانال‌های آبگذر نیز بتون‌پوش کرده می‌شود. این اقدام با مقصد رشد ساحه کشاورزی و تأمین خواجگی‌های دهقانی با آب پالایزی ارزیابی می‌شود. تفصیلات بیشتر در گزارش همکاران ما.
дар ноҳияи Хуросон иҷрои барномаҳои давлатӣ ҷиҳати беҳтарсозии системаи обёрӣ ва таъмини хоҷагиҳои деҳқонӣ бо оби полезӣ ба марҳилаи нави рушд расидааст. Дар доираи лоиҳаи системаи обёрӣ ба тағйирёбии иқлим тобовар ва навсозии заҳбуру заҳкашҳо дар ҳавзаи Дарёи Бахш як қатор корҳо амалӣ гардида, иқтидори шабакаҳои обтаъминкунӣ ба таври назаррас таҳким меёбад. тибқи маълумоти масъулон, пойгоҳҳои обкашонӣ дар чанд нуқтаи ноҳия пурра аз навсозӣ шуда, дастгоҳҳои нави обпарто ҷорӣ гардиданд. ин таҷҳизоти муосир имкон медиҳад ки устувории оби полезӣ ба хоҷагиҳои деҳқонӣ таъмин шуда, талафоти об ва хароҷоти техникии шабакаҳо коҳиш ёбад. ин лоиҳа ба асос барои таъмин кардани об дар ноҳияи Хуросон аст. дуюм, ин барои бехатарӣ аз офатҳои табиӣ. айни ҳол корҳо дар ҳамаи қитъаҳои корие ки муайян шудааст идома дорад. дар ноҳияи Хуросон дар канали РС 14.5 километр барқарор карда истодаем. айни ҳол кор идома дорад. ҳамзамон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ғалаобод беш аз 5 километр каналҳои обгузар бетонпӯш карда мешаванд. бетонпӯшкунии каналҳо барои кам намудани талафоти об, беҳтар шудани ҷараёни он ва ба густариши масоҳати заминҳои обёришаванда мусоидат менамояд. ба гуфтаи мутахассисон, татбиқи ин тарҳҳо барои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Хуросон аҳамияти калони иқтисодӣ дошта, аз як ҷониб дастрасии комил ба оби полезӣ таъмин мешавад, аз ҷониби дигар замина барои афзоиши ҳосилнокӣ, устувории истеҳсолоти кишоварзӣ ва мутобиқшавӣ ба шароити тағйирёбии иқлим фароҳам мегардад. 1719 гектар замини ҷамоати Ғалаобод аз ҳамин об истифода карда мешавад. масъулон таъкид менамоянд ки чунин корҳо дар дигар ҷамоатҳои ҳудуди ноҳия идома ёфта, дар оянда иқтидори таъминоти об ва сифати шабакаҳои обёрӣ боз ҳам беҳтар хоҳад шуд, ки ба рушди устувори деҳот ва беҳбудии шароити зиндагии аҳолии минтақа мусоидати фаъол менамояд. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, ноҳияи Хуросон, Ахбор. дар давраи оромӣ ба дарахтон додани нуриҳои органикӣ ва маъданӣ бо назардошти камборишӣ хеле муҳим аст. ихтирои мошинолоти кишоварзӣ дар маркази илмии технологияҳои инноватсионӣ ва механикони кишоварзии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон кори кишоварзонро дар ин самт осон менамояд. зимни як машварати саҳроӣ афзалияти мошинолоти ихтиронамудаи олимон муаррифӣ гардид. ҳангоми ба давраи оромӣ рафтани дарахтон, гузарондани чорабиниҳои агротехникӣ, махсусан ғизодиҳӣ муҳим аст. риоя намудани меъёри истифодабарии нуриҳои маъданӣ аз омилҳои асосии гирифтани ҳосили дилхоҳ аст. агар ғизодиҳӣ саривақт ва аз рӯи талаботи дарахтон анҷом дода шавад, аз ҳисоби баланд гардидани ҳосилнокӣ, хароҷоти хоҷагидор рӯйпӯш гардида, даромаднокӣ бештар мегардад. бо назардошти камборишӣ, ворид намудани нуриҳои органикӣ ва маъданӣ ба боғу тогзор муҳим аст. ба хотири рушду нумӯи дарахтон мевадиҳанда дар оянда ҳатман додани нуриҳои маъданӣ ва органикӣ хеле ҳам шарт ва зарур аст, чунки дар давраи афзоиш дарахтон ниёз дорад ба нуриҳои ҳам маъданӣ ҳам органикӣ, барои рушди ояндаи онҳо, барои ташаккулёбии меваи онҳо дар оянда хеле ҳам шарт ва зарур аст. аз ҳамин лиҳоз ки мо вақте ки дарахтон ба давраи оромӣ мераванд, дар давраи фасли тирамоҳу зимистон, аввалан додани нуриҳои маъданӣ аз он ҷумла кали ва фосфор хеле шарт ва зарур аст. дар семинари илмию амалии минтақавӣ дар мавзӯи беҳтарсозии ҳолати мелиоративии хок ва ғизодиҳии дарахтони мевадиҳандаву ток тавассути мошинолотҳои кишоварзӣ ки дар маркази илмии технологияҳои инноватсионӣ ва механиконии кишоварзии Академияи илмҳои кишоварзӣ доир гардид, маълум гардид ки солҳои охир олимон таҳқиқотҳоро дар самтҳои афзалиятноки парвариш ва нигоҳбини дарахтони мевадиҳанда ба роҳ монда, барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии хок ва ғизодиҳии зерихокӣ тавассути мошинолотҳои кишоварзӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. мошинолотҳое ки мо пешниҳод кардем, якеаш пурра асбоби кишкунандааш механикӣ буда, дуюмаш яке дигараш барқию механикӣ аст. бартари барқию механикӣ аз он аст ки мошинолот аз металлоғунҷоиши вазнин озод карда шуда. инҷа ҳамагӣ як зарф барои нури андозӣ дорад ва муҳаррикии барқӣ бо асбоби кишкунанда ки дар як вақти муайян меъёри дода шуда бо суръати пешбинӣ шуда ба худ ворид менамояд.
татбиқи дастовардҳои илм ва технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолоти кишоварзӣ ба рушди босуботи соҳаи механиконии коркарди байни қаторҳои боғутогузор гузаштан ба модели инкишофи саноати аграрӣ ва саноатикунонӣ бо сурати кишвар мусоидат менамояд. дар китобхонаи миллии тоҷикистон бо ташаббуси маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон конференсияи байналмилалӣ таҳти унвони нақши муассисаҳои илмӣ ва олии таълимӣ дар фаъолияти ҳуқуқэҷодкунӣ баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар конференси байналмилалӣ ки бо ташаббуси маркази миллии қонунгузорӣ таҳти унвони нақши муассисаҳои илмӣ ва олии таълимӣ дар фаъолияти ҳуқуқэҷодкунӣ баргузор гардид, олимони соҳаи ҳуқуқшиносӣ аз кишварҳои осиёи марказӣ, масъулони сохторҳои давлатии мамлакат, намояндагони муассисаҳои илмӣ, донишгоҳҳои бонуфузи ҷумҳурӣ ва коршиносони соҳа иштирок намуданд. дар оғози ҳамоиш роҳбарияти маркази миллии қонунгузорӣ аҳамияти таҳқиқоти илмӣ ва дастовардҳои муассисаҳои таҳсилоти олиро дар таҳкими сиёсати ҳуқуқии кишвар муҳим арзёбӣ намуд. таъкид гардид ки рушди қонунгузории миллӣ бетакя ба пояҳои устувори илмӣ, таҳлилҳои амиқ ва ҳамкории судманд бо марказҳои таҳқиқотӣ имконнопазир аст. сипас иштирокчиён доир ба самтҳои гуногуни фаъолияти ҳуқуқэҷодкунӣ, аз ҷумла тарзи ворид намудани натиҷаҳои пажӯҳишҳои илмӣ ба раванди таҳияи санадҳои меъёрӣ мубодилаи назар намуданд. коршиносон зикр карданд ки дар шароити ҷаҳони муосир ва мураккаб гардидани муносибатҳои ҷамъиятӣ, саҳми донишгоҳҳо ва марказҳои илмӣ дар таҳрезии сиёсати ҳуқуқӣ беш аз пеш муҳим мегардад. дар идома пажӯҳишгарон гузоришҳои илмиро пешниҳод карда ба масъалаҳои баланд бардоштани сатҳи таҳлили ҳуқуқӣ, такмили усулҳои таҳияи санадҳои меъёрӣ, зарурати ҳамгироии илм ва амалия, инчунин таъмини шаффофият ва асоснокии қарорҳои ҳуқуқӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. зимни муаррифии таҷрибаи пешқадам таъкид шуд ки ҳамкории самарабахши давлат бо марказҳои илмӣ яке аз омилҳои калидии таҳияи қонунгузории муосир ба ҳисоб меравад. қисми дуюми ҳамоиш ба масъалаҳои ташаккули иқтидори кадрӣ дар соҳаи ҳуқуқ, нақши донишгоҳҳо дар омодасозии мутахассисони баландихтисос ва таҳкими ҳамкории байналмилалӣ бахшида шуд. иштирокчиён таъкид намуданд ки мутобиқсозии барномаҳои таълимӣ ба талаботи замони муосир ва фароҳам овардани имкониятҳои омӯзиши малакаҳои таҳлили ҳуқуқӣ аз солҳои аввали таҳсил зарур мебошад. дар ҷанббасти ҳамоиш ҷонибҳо хулоса карданд ки ҳамкории муассисаҳои илмӣ ва таълимӣ бо мақомоти давлатӣ бояд боз ҳам густариш ёбад. иштирокчиён иброз намуданд ки натиҷаҳои конференс ба густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ дар самти ҳуқуқэҷодкунӣ, такмили низоми қонунгузории кишвар ва таҳкими заминаҳои ҳуқуқии рушди ҷомеа мусоидат хоҳад кард. дар шаҳри тошканди ҷумҳурии ӯзбекистон аввалин форуми осиёи марказӣ ва иттиҳоди аврупо баргузор шуд. дар ин тадбир намояндагони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии ӯзбекистон, намояндагони бахши сайёҳӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, сохторҳои дахлдор ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ иштирок карда иқтидору зарфиятҳои сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. гузориши хабарнигорони мо. аввалин форуми осиёи марказӣ ва иттиҳоди аврупо бо мақсади таҳкими ҳамкории кишварҳои осиёи марказӣ ва иттиҳоди аврупо роҳандозӣ гардида, дар ин замина роҳҳои нави таъмини рушди устувори соҳаи сайёҳӣ пайдо хоҳад шуд. форуми мазкур роҳбарони сатҳи баланд, намояндагони идораҳои сайёҳӣ, соҳибкорон, коршиносон ва ташкилоту созмонҳои байналмилалиро ба ҳам овард. зимни баромади худ раиси кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ки дар ҳошияи 5 овоз як минтақа сурат гирифт, афзалият, имконият ва иқтидорҳои мавҷудаи сайёҳии мамлакати моро васеъ муаррифӣ кард. таъкид гардид ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, ин соҳа яке аз соҳаҳои афзалиятнок дар иқтисоди миллӣ ҳисобида шудааст. ба сайёҳон ва ширкатҳои сайёҳӣ низоми соддаи ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо пешбинӣ шуда, ҳамзамон барои рушди соҳа ба субъектҳои хизматрасонӣ имтиёзҳои манфиатовар муқаррар гардидаанд. дар доираи форум намоишгоҳи 30-юми байналмилалии сайёҳии Тошканд роҳандозӣ шудааст.
дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ ки беш аз 300 намояндагии соҳа аз 30 кишвари ҷаҳон ба ҳам омадааст, имконоти бои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон густурда муаррифӣ шуд. намояндагони ассотсиатсия ва ширкатҳои сайёҳӣ, осоишгоҳу табобатгоҳҳо, иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон ва дигар субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ шароиту имкониятҳоро барои қабули сайёҳон дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, иқтидори бои табиӣ, сайёҳии табобатию солимгардонӣ ва имконияти васеи машғул шудан ба намудҳои сайёҳии экологӣ, варзишию кӯҳнавардӣ, фарҳанги нодир ва тамаддуни бою қадимаро дар шакли буклет, китобчаҳои роҳнамо ва видеороликҳо ба мараз гузоштанд. ҳамкориҳои мо бо кишвари Тоҷикистон васеъ баромонда шудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои иқтидори бузурги сайёҳии табиӣ мебошад ва баргузор гардидани чунин намоишгоҳҳо имкон фароҳам меорад ки ҳамаи имкониятҳои мавҷуда тарғиб шаванд ва дар ин замина рушди соҳа таъмин гардад. имрӯз мо дар ин чорабинӣ бо имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон пурра шинос шудем. хеле диққат ҷалб кунанда. мо минбаъд ҳам бо ҳамтоёни худ аз Тоҷикистон ҳамкориҳоро васеъ менамоем ва дар ҳамбастагӣ таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардонро ба иқтидорҳои мавҷуда бештар ҷалб месозем. платформаи намоишгоҳ имкон медиҳад ки дар он ташкилоту ассотсиатсияҳо ва дигар субъектҳои соҳаи сайёҳии кишвар хизматрасониҳои худро ба бозори ҷаҳонии сайёҳӣ пешниҳод намоянд. ҳамзамон тариқи вохӯриҳои B2B ки зимни намоишгоҳи мазкур баргузор шуд, намояндагони бахши сайёҳии кишвар тавонистанд бо ҳамтоёни худ силсилаи созишномаҳоро ба имзо расонанд ки ин омил ҳамкориҳои минбаъдаро тақвият мебахшад. дар яке аз намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Тошканд 2025 ки дар шаҳри Тошканд ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор шудааст, ғурфаи сайёҳии Тоҷикистон ташкил карда шудааст ва дар ин ғурфаи сайёҳӣ ширкатҳои сайёҳии ватанӣ хатсайрҳои сайёҳӣ ва имкониятҳои сайёҳии кишварро таблиғот намуда истоданд. ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ва бисёр ширкатҳои берун, яъне ширкатҳои кишварҳои Осиёи Миёна, Иттиҳоди Аврупо ва дигар кишварҳо вохӯриҳо гузаронда ва дар натиҷаи ин вохӯриҳо созишномаҳо баста истоданд ки ин боиси ҳамкорӣ дар оянда ҳамкорӣ мешавад ва яке аз омилҳои зиёд шудани сафи сайёҳон ба ҷумҳурии мо мебошад. дар ҳошияи ин чорабинии сатҳи баланд мулоқотҳои раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо намояндагони Созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ ва мақомоти сайёҳии кишварҳои ҳамшарик баргузор шуд ва дар ҳамин замина дурнамои рушди ҳамкории минтақавӣ дар соҳаи сайёҳӣ бо мақсади тавсияи минбаъдаи робитаҳои мутақобилан судманд муҳокима гардиданд. дар ин ҳамоиш бо такя ба афзалияти кишварҳои Осиёи марказӣ дар соҳаи сайёҳӣ таъсири таҷрибаи Аврупо дар амалисозии нақшаҳои минтақавӣ баррасӣ шуд. инноватсияи рақамӣ барои сайёҳии ҳушманд ва устувор, рақобатпазирии маҳсулот, бозори ҳамкории сайёҳӣ, муҳокимаи идеяҳои лоиҳавӣ аз масъалаҳои дигари баррасишуда дар ин ҳамоиш мебошанд. дар ҷаласаҳои алоҳидаи форум имконоти сиёсӣ ва харитаи роҳ барои ноил шудан ба ҳадафҳои стратегӣ баррасӣ шуда, муколамаи интерактивии давлатҳои узв оид ба муайянсозии 4 ҳадафи афзалиятнок ва таҳияи стратегияи мукаммали минтақавии сайёҳӣ барои солҳои 2025-2035 бо амалиётҳои мушаххас ва нишондиҳандаҳои муқоисавӣ барои солҳои 2028-2031-2035 доир гардид. дар умум иштироки намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат дар ин чорабинии сатҳи баланди байналмилалӣ ва муаррифии густурдаи иқтидору зарфиятҳои сайёҳӣ як қадами устувор дар роҳи рушд мебошад. мусобиқаи ҷумҳуриявии велосипедронӣ дар ноҳияи Данғара бо иштироки садҳо варзишгарон ва дӯстдорони варзиш дар сатҳи баланд баргузор гардид. ин рӯйдоди варзишӣ нишона аз сулҳу субот, ҳамбастагӣ ва рушди тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурӣ унвон карда шуд. гузориши ҳамкоронамон Салоҳиддини Неъмат дар ин хусус.
дар ноҳияи Данғара мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ баргузор гардид. Мусобиқа тибқи нақшачорабиниҳои Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Данғара доир гардида, дар он аз тамоми гӯшаҳои кишвар дӯстдорони ин риштаи варзиш ширкат варзиданд, то байни ҳам рақобати солим намоянд. Ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ пеш аз ҳама далели таъмин будани суҳу суботи комил дар кишвар, дастгирии сиёсати варзишпарваронаи давлат ва ташвиқи тарзи ҳаёти солим мебошад. ин навъи мусобиқаҳо барои ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба варзиш, баланд бардоштани сатҳи омодагии ҷисмонӣ ва рушди велосипедронӣ дар мамлакат такони ҷиддӣ мебахшад. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ масъулини мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара, намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, роҳбарияти Федератсияи велосипедронии ҷумҳурӣ ва дигар сохторҳои давлатӣ ҳузур дошта, дар суханрониҳои худ оид ба дастгирии соҳаи варзиш, рушди инфраструктури варзишӣ, ҷалби ҷавонон ва таблиғи тарзи ҳаёти солим ибрози назар намуданд. баргузории чунин мусобиқаҳо барои муаррифии шоистаи мавзеъҳои сайёҳию таърихӣ, боздиди варзишгарон аз минтақаҳо ё ин ки шаҳру ноҳияҳои кишвар ва огоҳӣ пайдо кардан аз дастоварду пешравиҳои имрӯзи замони соҳибистиқлолии кишвар гувоҳӣ медиҳад. ҳамзамон ҳадафи дигари баргузории ин чорабинӣ дар он аст ки мо метавонем бо васеъ инъикос кардани ин гуна чорабиниҳо дар минбаъда муайян намоем ки чорабиниҳои байналмилалиро мо метавонем ки мизбонӣ кунем дар шаҳру ноҳияҳои кишвар. сипас мусобиқа аз майдони парчами давлатӣ дар фазои ҷашниву варзишӣ оғоз ёфт. иштироки фаъоли ҷавондухтарон дар ин мусобиқа диққати тамошобинонро ҷалб намуда, сами арзандаи занону бонувонро дар рушду густариши ин соҳа собит намуд. тибқи муқаррароти мусобиқа барои дӯстдорони варзиш масофаи 2 километр ва барои варзишгарони касбӣ 34 километр муқаррар карда шуд. варзишгарон дар ду шакл, даставӣ ва ҷуфт ба рақобат пазируфтанд. дастаҳои Хатлон 1, Хатлон 2, Душанбе ва Хуҷанд байни ҳам рақобати пуршиддат намуданд. дар натиҷа дастаи шаҳри Хуҷанд аввалин шуда масофаи 34 километрро дар 1 соату 5 дақиқа тай карданд. дастаи шаҳри Душанбе бошад дар 1 соату 26 дақиқа ба хатти ниҳоӣ расид. дастаи Хатлон низ бо омодагии баланд ва маҳорати варзишӣ иштирок намуданд. дар рафти мусобиқа тамоми тадбирҳои бехатарӣ, хизматрасонии тиббӣ ва дастгирии ташкилӣ дар сатҳи баланд таъмин карда шуд. ҳамаи иштирокчиён бо рӯҳияи баланд, тарғиби дӯстию ҳамбастагӣ ва муҳаббат ба варзиш ширкат варзиданд. дар хотима ғолибон ва иштирокчиёни фаъол бо дипломҳо, сипосномаҳо ва ҷоизаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. масъулин таъкид намуданд ки чунин чорабиниҳо минбаъд низ идома меёбад ва ноҳияи Данғара омодагӣ комил дорад ки дар оянда низ мизбони мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ гардад. бахшида ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар Институти математикаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон конфронси байналмилалӣ таҳти унвони математика дар ҷаҳони муосир баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. амалишавии ҳадафҳои стратегӣ дар заминаи рушди фанҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ имконпазир мебошад. пешбурди тамоми соҳаҳо ба татбиқи донишҳои илмҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ вобаста аст. бо ин назардошт солҳои 2020-2040 дар мамлакат 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон шудааст ки ҷиҳати ба роҳ мондани омӯзиш ва баланд бардоштани савияи дониши шаҳрвандони кишвар доир ба фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ мусоидат намуда истодааст. татбиқи раванди 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф тақозо менамояд ки олимони соҳаи риёзӣ мавзӯъҳои илмиро дар ҳамбастагии истеҳсолот, равияҳои нави он, талаботи бозори меҳнат ва бунёдии амалишаванда ва ҳамбастагӣ ба барномаҳои давлатии
соҳавӣ мутобиқ гардонанд. ин нуқта зимни баргузории конфронси байналмилалӣ таҳти унвони математика дар ҷаҳони муосир дар институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъкид шуд. дар ҳамоиш олимони тоҷикистон, русия, озарбойҷон, ӯзбекистон ва қирғизистон иштирок намуданд. иброз гардид ки баргузории чунин чорабиниҳои илмӣ қадами муҳим дар тақвияти фазои илмию тадқиқотӣ, тавсеяи ҳамкориҳои байналмилалӣ, муаррифии дастовардҳои олимони тоҷик, шиносоии мутахассисон бо равандҳои муосири рушди математика дар сатҳи ҷаҳонӣ, муҳокимаи масъалаҳои мубрами назариявию амалӣ ва ҷустуҷӯи роҳҳои ҳалли онҳо замина фароҳам меорад. зикр гардид ки илми математика дар ҳаллу фасли масъалаҳои зиёди марбут ба рушди технологӣ нақши муҳим дорад. аз ҷониби дигар, агар шохаҳои илми математика вобаста ба талаботи рӯз ва фановариҳои истеҳсолӣ дар раванди пешрафт қарор надошта бошад, алоқамандии он коҳиш меёбад, ки барои эҷоди мактабҳои анъанавии шогирду устод солҳо лозим аст. дар қисмати асосии конфронс 11 маърузаи илмӣ доир ба масъалаҳои муҳими назариявӣ ва амалии математика пешниҳод шуда, иштирокдорон бо равандҳои нави рушди илм, натиҷаҳои пажӯҳишҳо ва роҳҳои ҳалли масъалаҳои мураккаби илмӣ шинос шуданд. ин имкон медиҳад ки то олимон, омӯзгорон, муҳаққиқон ва мутахассисони соҳа дастовардҳои илмӣ, таҷрибаҳои таълимӣ, равишҳои инноватсионӣ ва мушкилоти мавҷударо баррасӣ намуда, роҳҳои нави рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзиро дар муҳити илму маорифи кишвар муайян созанд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.